полиси шаҳри Нью-Йорк ҷуфти ошиқонеро пайдо кард, ки рӯзи ҷумъа 30 ноябр дар майдони маъруфи Таймс Сквер бо нияти барпо кардани оила аҳд бастанд. ҷустуҷӯи ошиқон баъди он шурӯъ шуд, ки дар лаҳзаҳои бисёр муҳими арзи муҳаббату дилбастагии ҷавонон ангуштарии маросими фотиҳа ба қубури обгузар афтод. расми аврупоиҳо ва амрикоиҳо ин аст, ки дар маросими фотиҳа домоди оянда ба номзадаш ангуштарӣ тақдим мекунад. рӯзи якшанбе полиси Нью-Йорк дар саҳифааш дар шабакаи Твиттер навишт, ки ходимони онҳо низ дар ҷустуҷӯи ангуштарии маросими фотиҳаи ин ҷуфти бритониёӣ ҳамроҳ шуданд. таваҷҷӯҳи полис ба ин ҷуфти ошиқон аз он ҷо кашида шуд, ки ду нафар талош доштанд дар қубури обгузари майдони серодами Таймс Сквер ангуштарии афтодаро пайдо кунанд. ҳодиса шаби 30 ноябр рух дод ва саҳнаи талошҳои берун овардани ангуштарӣ аз дохили қубур дар камераҳои хиёбонӣ сабт шуд. вале дар видео саҳнаи пешниҳоди ангуштарӣ ва ҳам арзи муҳаббат кардани ҷавон дида намешавад ва танҳо ҳолати дар зону нишастани ӯ сабт шудааст. арӯси оянда ба полис гуфт, ки пешниҳоди номзадашро қабул кард ва баъди пешниҳоди ангуштарӣ дар ғояти эҳсосот рӯяшро бо дастон панаҳ кард. баъди ин дар видео дида мешавад, ки ӯ низ дар канори ҷавон ба зону зада талош мекунад ба ҳамсари ояндааш кӯмак кунад, вале талошҳояш натиҷа намедиҳад. баъдан мард дар рӯи замин мехобад ва талош мекунад, ки дасташро дохили панҷараи рӯи қубури обгузар андохта ангуштариро берун кашад, вале боз ҳам бенатиҷа. полис гуфт, ки баъди ин ҳодиса ҳамчунин дар талоши пайдо кардани ҷуфти ошиқон шуд. билохира рӯзи якшанбе дар хабари полис гуфта шуд, ки ангуштарии нопадидшуда пайдо шуд ва ба соҳибонаш баргардонида мешавад. чанд соат баъд ҷону Даниел аз шаҳраки Питерборои шаҳристони Кембриҷшири Бритониё аз худ хабар доданд. ҷону Даниела давоми 10 соли охир бо ҳам буданд ва дар ҷараёни боздиди ахир аз Нью-Йорк ҷавон тасмим гирифт, ки ниҳоят ба дӯстдухтараш пешниҳоди барпо кардани оила кунад. ангуштарии тиллои оро ёфта бо сангҳои қиматбаҳо давоми 2 рӯз дар кисаи ҷон буд ва ниҳоят вақте ӯ хост дар як муҳити зебо ва хотирмон ба Даниела пешниҳоди арӯсӣ кунад, ангуштарӣ ба замин ва аз он ҷо ба қубур афтод. баъди он ки ангуштарӣ бо кӯмаки полис пайдо ва ба ҷуфти ошиқон хабар дода шуд, дар як паёми интернетӣ ҷону Даниела аз ходимони ҳифзи қонун ва ҳамаи онҳое, ки дар ин моҷаро барояшон кӯмак карданд, изҳори сипос намуданд.